ассалому алайкум тамошобинони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. вақти зиёд аст ки ман влог накардам тамошобинони азиз, ба он сабабҳои гуногун бисёр буд ва имрӯз тасмим гирифтам ки барои шумо як влог омода кунам. бисёр хоҳиш кардед ки ман барои шумо видеоҳои тӯе омода кунам, лекин ҳоло диск тайёр нашудааст ва ман барои шумо якчанд ҳамин видеоҳое ки дар телефони худам доштам, дар телефони наздиконам буд, барои шумо наминҷа омода кардам. инҷо ман пирашки омода карда истодам. инҷо дуто табақро тайёр кардам барои ду намуд пирашки. ош пухта истодаем ҳам якҷоя ҳамроҳи келинам. пирашки бошад духтаро ҳам картошка кати мешавад, картошка кати камтар. инҷа бошад картошка бо ливер омехта кардагӣ, камтар пиёз кати бирён мекунам ва баъдан намихел пирашки бо лаззат тайёр мешавад. рецепти пурраи пирашкиҳо дар канали мо ҳаст. инҷо бошад хамир духтаро ман хамири пирашки заварной мекунам. хамири заварной теста ютуб ба ҳамин рецептҳо ҳаст. ҳозир тайёр мекунем якҷоя. духтарои азиз, хамири заварной чӣ гуна мешавад? мисол оби ҷӯш омадагия, сахт ҷӯшидагия, ҳамихел хамир ба илова мекунед. ман ширкати оба якҷоя карда омехта карда илова кардам ҷӯшидагия. беҳад хамира бинед анамихел воздуш намешавад. ба хотири ҳамин шумо ҳам ҳамихел рецептати тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба аҳли хонаводаатон писанд мебиёяд. ана инҷо дута падноса тайёр кардем барои ду намуд пирашки. картошкая барои чӣ зард шуда гуфтед бисёр мепурсед. барои он ки ман камтар куркума илова мекунам, барои рангаш михел приятный аппетитный шуданаш. барои ҳамин цвети картошка аппетитный шудан михел куркума илова мекунам, беҳад аҷоибот мешавад. ман пирашки калонтар месозам духтаро. михел равған мекунам, орд намекунам, равған мекунам вай ба паднос ба. хоҳарони азиз, ана пирашкиҳои мо омода шуд. ана михел хамири заварной бинед чӣ хел пирашкиҳо хрустящи мебиёянд ва хамир воздуш намешавад. бо ҳамин рецепт ҳатман тайёр кунед. хамири мондагӣ ана михел пончики тайёр кардам, нимаш картошкагӣ, нимаш пончики. хел аҷоибот омад. ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. заказома гирифтам аз пункт выдачи, ҳозир барои шумо абзор мекунам. тамошобинони азиз, ҳозир ман дар бораи продуксияи Faberlic барои шумо маълумот медиҳам, дар бораи новинкаҳо. ана ин тамошобино парфюм для стирки, яъне ҳамин хел гранулаҳои парфюмированӣ барои ҷомашӯӣ. инҷо бинед 20 стирок барои 20 маротиба ҷомашӯӣ кардан мерасад ва артикулаш 308-46. бениҳоят чизи нағз. тамошобино занҳои азиз ба харидорӣ кунед, пушаймон намешавед. саролибос ҳамихел бӯи духӣ мекунад. ва баъдан ана ин гел для душа пуртужур, ина ҳама медонад ки ин беҳтарин гел для душа дар Faberlic. ва баъдан ана ин новинкаҳо духтарои азиз, крем, жидкая перчатка, ана шабона истифода мебаред. дастҳоя аз трещина ҳимоя мекунад. крем для рук, формула омоложения, химический пилинг. анами пилинг кати аввал истифода мебаред, баъдан жидкие перчатки кати, як рӯз жидкие перчатки кати, рӯзи дигар анами крем кати истифода мебаред. ин крем ҳам дневной, ҳам ночной мешавад. истифода бурда мешавад ҳам дневной, ҳам ночной. ва баъдан ана ин кушон духтаро, кушон бениҳоят, кушони Faberlic бениҳоят сифати нағз дорад. ана михел ман якчанд маротиба шумо дар бораш маълумот додагӣ будам. чизи бениҳоят нағз. ин ҳам пудра дорад, ҳам тональный дорад, ҳам база под макияж дорад, ҳамаш якҷоя 8 в одном. ва баъдан духтаро ана михел шампунь баромадагӣ ман барои ҳамин бачаҳом заказ мекунам. медовый шампунь беҳад маъқул шуд.
ва ин дигар мондагӣ чизҳо ҳамааш ҳамин чизҳое ки барои духтарон диздарант харидорӣ кардам. Ва ҳозир боз як новинкаи дига анаи хел диздарант духтаро ман нав заказ кардам. бениҳоят стойки духтарои азиз. хоҳаро метавонед харидорӣ кунед. Нархашам нархҳои дастраскати ва сифаташам бениҳоят сифати нағз. Ана 3 намуд заказ кардам. Ана ин зелёный чай аҷоиб буд. Ва краска духтаро ҳозир краска ё ҳамин чизова аксия рафта истодааст. Ва баъдан духтарои азиз ман каталоги гузашта дар бораи анамин диффузор мехоҳам маълумот диҳам. Каталоги гузашта ман заказ кардаги будам. Ҳозир масъала надорад барои иваз кардан ва ман аз Wildberries харидорӣ кардам. Ин коробкааш тамошо бино. Дар дохили ҳамин коробка ароматизатор ман ванилия интихоб кардам. Ҳозир мерезем ва ман чӣ гуфтаниам духтарои азиз, шумо метавонед любой ароматизатора, любой маслая ҳаминҷава заказ кунед ва дохили ҳамин диффузор барезед. Эффекташ ана ҳамин хел монанди ҳамин чӣ хел фаберлик ба ҳаст, ана ҳамин хел мешавад. бениҳоят аҷоибот бӯи нағз метиҳад. Ванилни ҳамин хел бӯи ванилин мекунад. Хонае бӯи ванил фаро гирифтагӣ аҷоибот. Ва ба ҳаматон тавсия метиҳам. ана ҳамин хел духтарои азиз метавонед аз ҳамин харидорӣ кунед. Маслаша чӣ хеле ки гуфтам ҳозираш ба фаберлик ба нест барои иваз кардан метавонед аз Wildberries заказ кунед. хай акнун каталоги оянда ба фикрам мешавад нали чӣ ман аз фаберликам заказ мекунам. ана ҳамин хел духтаро. ва онҳое ки мехоҳанд дар компанияи фаберлик кор кунанд, регистратсия шаванд ё ки продуксияи фаберликро харидорӣ кунанд, ба рақамҳои телефони ман ба ватсапи ман нависед. дар бораи кор чӣ маълумот лозим бошад маълумот метиҳам. агар нияти регистратсия карда кор кардан дошта бошед марҳамат нависед. ва духтарои азиз мехоҳам дар бораи ана ҳамин шампунь бароятон маълумот диҳам. Шампунь таркибаш ба кератин дорад духтаро. ина кератин беҳтарин шампунь аст. балзамкати ман худам аз ҳамин истифода мебарам. беҳад писандам омад ва барои шумо ҳам тавсия метиҳам. Thank you.